ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб бо иқдоми Вазорати фарҳанг ва Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва гузаронда мешавад. Бояд гуфт ки соли равон даври аввали фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2018 ба ифтихори соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ба анҷом расида даври дуюм дар шаҳри Ҳисор гузаронда мешавад. ин навбат ҳунармандони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон ҳунарҳои худро пешкаши аъзои ҳакамон намуданд. бояд гуфт ки мақсади ташкили фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2018 ба кашфи истеъдодҳои нав, тарбия намудани насли наврас дар рӯҳаи садоқат ба халқу ватан, рушду нумӯи ҳунарҳои мардумӣ, густариши маънавиёти ҷомеа ва ободонию созандагиҳо мусоидат менамояд. файзу баракати даврони соҳибистиқлолӣ, тараннуми ваҳдати дӯстӣ, эҳёи суннатҳои миллӣ аз мавзӯъҳое буданд ки дар созу наво ва саҳнаҳои ҳунарии иштирокдорони фестивал озмун бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат ва садоқати ватандорӣ таҷассум ёфтанд. дар ин давра ҷиҳати сарпарастию ҳавасманд гардондани ҳаваскорони санъат ва ободонии муассисаҳои фарҳангӣ роҳбарони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. боиси зикр аст ки ба даври дуюм он дастаҳои ҳунарии шаҳру ноҳияҳои мамлакат ки дар даври аввал холҳои баландтарро сазовор гарданд роҳ ёфтанд. ҳамаи иштирокчиёни фестивал кӯшиш мекарданд ки бо маҳорати баланди эҷодӣ истеъдоди худро нишон диҳанд. ҳамин тавр аз рӯи баҳои ҳакамон дастаи ҳунармандони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе соҳиби 134,8 хол ва ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон бошад соҳиби 132,8 гардиданд. аз рӯи маълумотот санаи 21 ноябр дастаҳои ҳунарии ноҳияи Файзобод ва шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд, 22 ноябр бошад ноҳияи Тоҷикобод ва шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баромад мекунанд. гулчини барномаҳои ҳунарии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва ҷанбасти фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2018 25 ноябри соли 2018 дар қасри фарҳанги шаҳри Ҳисор баргузор мегардад.